Poytaxti Ҷумҳурии Тоҷикистон шаҳри Душанбе рӯз аз рӯз ободу зебо мегардад. Ифтитоҳи иншооти бузурги варзишию фароғатӣ, сохтмони биноҳои боҳашамат, аз навсозии инфраструктураи хизматрасонӣ, харидории навтарин нақлиёти мусофирбар, ҷорӣ намудани низоми пардохти электронии ҳаққи роҳгироҳ ва тақвияти дигар корҳои ободонию созандагӣ далели гуфтаҳои болост. Дар баробари корҳои бунёдкориву созандагӣ дар шаҳри Душанбе нисбат ба соҳаи иҷтимоӣ низ аҳамияти хоса зоҳир мегардад. бахши хизматрасонии нақлиёти истифодаи умуми шаҳри Душанбе яке аз соҳаҳои афзалиятнок ба шумор рафта, дар баланд бардоштани сатҳу сифати зиндагии мардум ва муаррифии пойтахти мамлакат ба меҳмонону сайёҳон аҳамияти калон дорад. ин аст ки раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ дар ҷаласаҳои кории худ пайваста аз роҳбарону масъулини сохторҳои нақлиётии пойтахт талаб мекунанд ки сатҳу сифати хизматрасонӣ дар нақлиёти истифодаи умумро боз ҳам беҳтар намоянд. хиёбони марказии шаҳри Душанбе, рӯдакӣ, масири маъмурию хизматрасонӣ ва истиқомативу коргарӣ ба шумор рафта, равои теъдоди зиёди сокинону меҳмонон ва сайёҳони пойтахтро таъмин менамояд. ҳангоми гашту гузор ва убур кардан аз ин хиёбон мо тапиши қалби зиндаи шаҳри дилорои худро эҳсос карда, аз бунёдкорию шукуфоии он ифтихор мекунем ва ҳамзамон ҳангоми равои худ дар хиёбони рӯдакӣ аз хизматрасонии навтарин воситаҳои нақлиёти истифодаи умум истифода менамоем. аммо мутаассифона мушоҳида мешавад ҳолатҳое ки бархе нафарон бо рафтору ҳаракати худ на танҳо нуфузи зиндагӣ дар як пойтахтро коҳиш медиҳанд, балки фарҳанги шаҳрдориву шаҳрнишиниро низ коста мегардонанд. қисми зиёди ронандагони воситаҳои нақлиёти сабукрав дар кӯчаву хиёбони шаҳр тарзе мошинӣ идора мекунанд ки гӯё роҳҳои Душанбе ягон аломату тартиб ва талаботу муқаррарот надошта бошад. масалан, ин нақлиёти мусофирбари барқӣ дар роҳи худаш ҳаракат карда наметавонад. машғул шудан ба фаъолияти ғайриқонунии кироявии интиқоли мусофирон, сарфи назар кардани қоидаҳои ҳаракат дар роҳ, банд кардани истгоҳи нақлиёти ҷамъиятӣ, ба вуҷуд овардани ҷамъшавии сунъии воситаҳои нақлиёт дар роҳ, аз ҷои нишаст зиёд савор кардан ва ё савор шудани мусофирон ба микроавтобусҳо, дар ҷойҳои номувофиқ истода мусофир фаровардан ва ё савор кардан ва дар умум бенизомии ҳаракати воситаҳои нақлиёт дар пойтахт, роҳбарону кормандони сохторҳои нақлиётии шаҳри Душанберо ба ҷоннок намудани фаъолияти вазифавӣ водор менамояд. ҳолати аз қатори дуюми роҳ савор кардан ва ё фаровардани мусофирон дар Душанбе имрӯз ба як рафтори маъмулӣ табдил ёфтааст. нуқтаи ҷамъшавии таксиҳо дар гардиши назди донишкадаи давлатии санъати тасвирӣ ва дизайни Тоҷикистон ба ҳаракати нақлиёти калонҳаҷми ҷамъиятӣ ҳамеша монеа эҷод мекунад. ронандагони нақлиёти сабукраве ки ин нуқтаро ҳамчун терминал истифода бурда мусофир савор мекунанд, мегӯянд ин ҷойи номувофиқ барои интиқол додани мусофирон бисёр мувофиқ аст, чунки ин ҷо чорроҳа аст ва аз чор тараф одамон меоянд. агарчи дар ин роҳ аломати манъи таваққуфи нақлиёт гузошта шудааст, вале он дар рафтори бархе ронандагон таъсире надорад. ҳама бия анҷа месан сари гардиза одам мегирам меравонам. се тараф ай тараф ав парайрам меам мешина мерам. ронандо рафтан ҳама мусофиран дидан ки иҷа ронандона месан меравам, истгоҳ мешина меравам. ҳамаш соз мешавад. Иҷа хай айби ронандарам васай. ронандагони автобус ва троллейбусҳо мегӯянд вақте ҳар маротиба аз ин ҷода мегузаранд, бо дидани чунин ҳолат нороҳату рӯҳафтода ва мушаввашу ғамгин мешаванд. Дами садбар мода қимтар таксиҳои шудаган қатор. Мо маҷбурем дар дин паласа дар сеин паласа бестем. Баъд гардиши ватан музей дар намеша гузашта.
таксиҳо меистоад намеша гузашта. Бисёр остановкаҳо дар такси истодагӣ аст. ҳарчанд ҳаракат ва хизматрасонии нақлиёти муосири ҷамъиятӣ ба симои шаҳр зебоии дучанд зам мекунад, вале қоидавайронкунии баъзе соҳибони воситаҳои нақлиёт шукуфоии душанберо кам нишон медиҳад. имрӯз дар дохили истгоҳҳои нақлиёти ҷамъиятӣ дақиқаҳои зиёд таваққуф кардани таксиҳо на танҳо боиси нороҳатии мусофирон гардидааст, балки ин рафтори соҳибони воситаҳои нақлиёти сабукрави кироявӣ ба ҳаракати автобус ва троллейбусҳо монеа эҷод кардааст. Истгоҳи нақлиёти ҷамъиятӣ дар назди маркази савдои Садбарг. Всегда здесь остановка загружена частными и вот такси даже. Как это такси работать и не знать правила дорожного движения? Где должны они стоять? Не ближе 5 метров от остановки. Приходите, пожалуйста. Если бы польза была от того, что вот я говорю. мусаллам аст ки вақте дохили истгоҳ бо гузоштани таксиҳо банд мешавад, автобус ва троллейбусҳо дар қатори дуюми роҳ таваққуф карда мусофир мефароранд. чунин ҳолатҳоро бештар дар назди марказҳои савдову хизматрасонӣ дидан мумкин аст. ронандагони мошинҳои сабукрав мегӯянд, вақте дар назди марказҳои савдову хизматрасонӣ канори роҳ ҷой барои исти таксиҳо ҷудо ё муайян карда нашудааст, пас мусофирон чӣ тавр аз хизматрасонии нақлиёти кироявӣ бархурдор шаванд? ронандаҳо мегӯянд, дар умум ҳама медонанд ки мувофиқи қоидаҳои ҳаракат дар роҳ 15 метр то истгоҳ ва 15 метр баъд аз истгоҳ таваққуф кардани дилхоҳ воситаи нақлиёт манъ аст, вале боз тақозои рӯзгор онҳоро водор месозад ки дар баъзан маврид муқаррароти риояи ҳатмии қоидаҳои ҳаракат дар роҳро сарфи назар намоянд. мо вақте ки дар остановка мегоем бишинем, меем дар остановка зайни та пирри мошини майда бо биромадан бо дағалуна суҳбат мекунанд қатино. мо мехоҳем аминора ба тартиб дуроранд. ҳар кас агар ҳамин хича ҳармат кунада, агар ҳар кас ҳамин қонун қоидаро риоя кунад, шаҳр обод мешавад. ай мусофиро эҳтимолан хоҳиш мекунам ки ҳамин дар сари гардиш нашинанд, пешиходода нашинанд. таваққуфи бемавриду дурушт ва муқобил ба қоидаҳои ҳаракат дар роҳ аксар ҳолат дар хиёбони рӯдакӣ, дар чорроҳаи назди театри давлатии академияи опера ва балети ба номи Садриддин Айнӣ, истгоҳи телевизиони Сафина, қисмати роҳи назди фурӯшгоҳи марказӣ ва истгоҳи шимолӣ мушоҳида мешавад. ронандагони автобусҳо мегӯянд, мавҷудияти ин ҳолатҳо даромаду баромади онҳоро ба ҳудуди истгоҳи нақлиёти истифодаи умум душвор мегардонад. бисёр таксисту ба рафтуомади мо халал мерасонанд, дар истгоҳ даромада намешавад. дар аксар роҳҳои мошингарди ҳудуди пойтахт қатори якуми роҳ барои ҳаракати нақлиёти истифодаи умум пешбинӣ шудааст, вале гузоштани нақлиёт дар истгоҳ боис ба он мегардад ки автобус ва троллейбус берун аз минтақаи муайяншуда таваққуф кунанд. дар шаҳри душанбе ки ҳамарӯза шумораи зиёди воситаҳои нақлиёт ҳамвора дар ҳаракатанд, истисно намудани муқаррароти фарҳанги ронандагӣ ва хизматрасонӣ дар нақлиёти ҷамъиятӣ дар аксар маврид мушоҳида мешавад. аз ҷониби дигар аксари мусофирон ронандаҳоро водор мекунанд ки дар ҷойҳои номувофиқ боз истанд. ҳамин тариқ фарҳанги ронандагӣ дар ҳолати ғайри қаноатбахш қарор мегирад.
ҳамин қоидаверонкунӣ ки нисбати ронандагони мусофиркаш аз мусофирунам вобастагӣ калон дорад ки ва ё бояд дар истгоҳҳо бистанд, дар истгоҳ намеистанд. вақте ки шаҳрванд аз хонааш мебарад фикр мекунад ки ман ҳамҷа истодам, бояд ман ҳамиҷа савор шуда равам, ҳоло ки 15-20 метр истгоҳи воситаи нақлиёт оно дар куҷое ки хоҳанд аз шаҳрвандон омода истода ман мекунанд воситаи нақлиёта дар қатори дуюм савор шуда ба ҳаракат медароранд мисол ва аз ронандаи воситаи нақлиёти мусофиркаш талаб карда мешавад ки тибқи талаботи ҳам қоидаҳои ҳаракат даро ки савор ва фаровардани мусофир танҳо бояд дар истгоҳҳо иҷозат дода шавад. ҳайати шахсии шуъбаи бозрасии давлатии автомобилии раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Душанбе давоми 6 моҳи соли 2021 зимни гузарондани чорабиниҳои мақсаднок дар ҳудуди роҳҳои мошингарди пойтахт 4195 ҳолати бидуни иҷозатнома машғул шуданд ба фаъолияти мусофирбариро ошкор ва ба қайд гирифтанд. ронандагон боздошт гардиданд ва тибқи талаботи моддаи 500 қисми ди кодекси ҳуқуқи маъмурии ҷумҳурияти Тоҷикистон нисбати ҳар як ронанда протоколҳои маъмурӣ тартиб дода шуд ва барои баррасӣ ба судҳо ирсол гардиданд. ронандагоне ки бе литсензия мана ба фаъолияти мусофиркашонӣ машғул мешаванд то ҳол шумораи онҳо бо маротиб кам нашудааст, то ҳол дорад ва аз тарафи ҳайати шахсии шуъбаи бозрасии давлатии автомобилӣ қариб ҳар рӯз зиёда аз 40-50 адад чунин ронандагон мана боздошт мегарданд ва нисбати онҳо тибқи талаботи моддаи дахлдори кодекси ҳуқуқи маъмурии ҷумҳурияти Тоҷикистон яъне тибқи талаботи моддаи 500 қисми ди кодекси ҳуқуқи маъмурии ҷумҳурияти Тоҷикистон бандобаст гардида барои баррасӣ ба судҳои ноиявӣ ирсол мегарданд. аксарияти ронандагоне ки ба чунин қоидаменакунӣ мана дар роҳ медиҳанд мана дар қатори дуюми ҳаракат дар роҳ боз медоранд, дар сари гардишҳо, дар зери аломатҳои роҳи манъкунанда, махсусан дар ҷойҳои боз медоранд ки ба ҳаракати дигар воситаҳои нақлиёт махсусан нақлиётҳои истифодаи умум автобус, троллейбус ва микроавтобусҳое ки дар хатсари манъ шуда ҳаракат мекунанд монеаҳои ҷиддӣ эҷод мекунанд. барои пешгирии қоидавайронкунӣ ва садамаҳои роҳу нақлиёт тибқи дастури супоришҳои роҳбарияти раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Душанбе аз 8 то 18 июли соли равон амалиёти бо ном нелегал гузаронида шуд. дар ҷараёни амалиёти мазкур аз ҷониби ҳайати шахсии шуъбаи бозрасии давлатии автомобилии раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Душанбе қоидавайронкуниҳои зиёди ҳаракат дар роҳ ошкор ва ба қайд гирифта шуд. қоидаверонкуние ки мана дар ҳудуди шаҳри Душанбе бисёртар мушоҳида мегардам аз тарафи ронандагони воситаҳои нақлиёти хурди мусофиркаш ва таксиҳо ҳам мушоҳида мегардам. ронандагони воситаҳои нақлиёти таксӣ ки роҳхат доранд, рақамҳои зарди ТТ доранд ва ба ширкатҳои махсус ки вобастанд дар сари гардишҳо, дар гузаргоҳи пиёдагузар боз медоранд, дар сари гардишҳо дар қатори дуюми ҳаракат дар роҳ ҳам боз медоранд ки ин амалиёнҳо ба ҳаракати ҳам воситаҳои нақлиёти мусофиркаш ҳатто ба гузариши пиёдагардон монеагии ҷиддӣ эҷод мекунанд. гардиши кӯчаи рӯдаки айнӣ аксарияти ронандагон дар сари гардиш омада дар қатори дуюм сеюми ҳаракат дар роҳ меистанд ки дар он ҷо ба ҳаракати воситаҳои нақлиёти мусофиркаш автобус, троллейбусҳое ки дар хатсайрҳои муайяншуда ҳаракат мекунанд монеагиҳои ҷиддӣ эҷод мекунанд. ҳайати шахсии мо нисбати чунин ронандагон мана тибқи талаботи моддаи 324 кодекси ҳуқуқи маъмурии ҷумҳурияти Тоҷикистон нисбати онҳо чорандешӣ менамоем.
ҷамъият ва ё корхонаҳое ки дар тавозуни худ зиёда аз 50 адад воситаҳои нақлиёт доранду расман ба фаъолияти мусофирбарӣ машғуланд, бояд кормандони бехатарии ҳаракат дар роҳ дошта бошанд. Кормандони бехатарии ҳаракат дар роҳи ҷамъиятҳои нақлиётӣ бо назорати ҳамарӯза дар роҳу хатсайрҳо бояд ҳаракати воситаҳои нақлиёти мусофирбарӣ дар тобеияташон бударо ба танзим дароранд. вазифаи асосии кормандони боздастии давлатии автомобилӣ вақте ки ронанда ба қоидаҳои ҳаракат дар роҳ медиҳад, нисбати вай мо бояд чораандешӣ намоем. лекин танзим ба танзим дарори ҳаракати воситаи нақлиёт ин бо ба дигар хадамотҳо вобаста аст ки онҳо метавонанд ки ба мо ҳамкорӣ кунанд дар якҷоягӣ бари манам пешгирӣ намудани чунин ҳолатҳо. ҷаҳати пешгирии ҳодисаҳои роҳу нақлиёт, таъмини бехатарии иштирокчиёни ҳаракат дар роҳ, нозирони бозрасии давлатии автомобилӣ ҳамарӯза дар ҳудуди роҳҳои мошингард корбарӣ мекунанд, вале ҳамин ки нозири роҳ аз як минтақа дур шуд, қоидавайронкунӣ бештар мешавад. зеро дар мафкураи аксари мо ин андеша аст ки барои иҷрои оддитарин муқаррароти зиндагӣ касе бояд рафтору ҳаракати моро доим таҳти назорат қарор бидиҳад. вале беҳтар мебуд дар ҳар ҳолат барои таъмин шудани фарҳанги ронандагӣ дар пойтахти азизамон шаҳри Душанбе пеш аз ҳама якдигарро эҳтиром намоем ва худшинос бошем, то ин ду хислати намунавӣ дар мо набошад. аз пофишорӣ кардан дар масъалаи фарҳанги ронандагӣ натиҷаи дилхоҳе ба даст намеояд.